имрӯз 6 май дар маҷмааи давлатии Кохи Борбад намоиш-фурӯши маҳсулоти соҳибкорони ватанӣ баргузор гардид. дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳ намояндагони вазорату идораҳо аз ҷумла Вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон, Агентии содироти назди Ҳукумати Тоҷикистон, роҳбарони ширкату корхонаҳо, сарпараст ва шарикон, инчунин намояндаҳои ВАО ширкат варзиданд. Ташрифи шуморо ба намоиш-фурӯши маҳсулоти соҳибкорони ватанӣ ки имрӯз дар Маҷмааи давлатии Кохи Борбад дар дораи ташаббусҳои асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон баргузор мегардад, шомадед мегӯяд. намоиш-фурӯши маҳсулот бо мақсади муаррифии истеҳсолкунандагон соли 8 аст ки дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон аз ҷониби Агентии Таҳирон дар якҷоягӣ бо шарикон аз ҷумла Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон, палатаи саудо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Тисел баргузор карда мешавад. таъкид гардид ки дар ин чорабинӣ беш аз 30 корхонаҳои ватанӣ маҳсулоти худро ба намоиш ва фурӯш мегузоранд. инҳо корхонаҳое мебошанд ки аллакай дар дохил ва хориҷи кишвар тамғаашон шинохта шуда маҳсулоти рақобатпазир истеҳсол мекунанд. иқдоми мазкур боиси он мегардад ки тамғаи корхонаҳо шинохта шавад. инчунин маҳсулоташон ташвиқ ва доираи харидоронашон бештар мегардад. дар намоишгоҳ ширкатҳои ватанӣ ва корхонаҳои муштарак молу маҳсулоти худро дар бахшҳои хизматрасонӣ, сохтмон, хӯрока, молҳои насоҷӣ бо нархи нисбатан арзон пешкаши муштариён мегардонанд. намоишгоҳ 6 май оғоз гардида то 9 май идома меёбад. дар арафаи моҳи Рамазон нархи маҳсулоти хӯрока дар намоишгоҳ нисбатан ба бозор арзон аст. ёдовар мешавем ки соли равон ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон ва дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон тибқи овоздиҳии мардум 30 ширкати беҳтарини кишвар дар номинатсияҳои гуногун баргузида мешаванд. маросими супурдани ҷоизаҳо ба топ 30 ширкати Тоҷикистон 21 май дар меҳмонхонаи ҳайат реҷенсӣ сурат мегирад. ғолибони озмун дар чорабинии тантанавӣ бо диплом ва ҷоизаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон 2021 сарфароз гардонида мешаванд.